аз хурдсолӣ ба ихтироъкорӣ даст задам. Тақрибан 5 сола 6 сола будам ва инҷониб ин корро дӯст медорам ва ихтирои кардаи ман ихтирои бисёр кардам, вале ихтирое ки сазовори муаррифӣ аст, ин ихтирои Экоплюс мебошад, ки ин дастгоҳ барои ошхона сохта шудааст. ин дастгоҳ газе плитае ки дар хона истифода мебарем иваз мекунад, ҷои ӯро мегирад. аз хурдсолӣ ман бисёр мехостам, ки дар саҳнаҳои калон баромад кунам ва овозхониам кунам. ин ҳам ихтироъкорӣ, ҳам овозхонӣ ҳардуш хеле пай ҳам мерафтанд ва аз хурдсолӣ ман мехондам. Инҷониб 27 суруд дорам, ки аз онҳо сурудҳои муаллифӣ 8 дона мебошад. Матнҳои сурудро худам менависам ва ба шунавандагон пешкаш менамоям. Охирон суруде, ки ман пешкаши мухлисо гардонидам, ин суруди ба пеш мебошад, ки ин яке аз сурудҳои мотиватсионӣ мебошад, ки ҳар як инсонро ба зиндагӣ кардан як умеди хоса мебахшад.